салом алейкум дӯстони азиз. Рост дигар намехостем ки аллакай дигар дар YouTube навор гузорем. Ба хотири шумо дӯстони азиз акнун боз навор мемонем. Нафароне ки рӯзи 7/07/2019 парвоз карданд аз шаҳри Екатеринбург ба худи Душанбе. Касоне ки парвоз карданд, баъзе аз онҳо номерои телефоншон то ҳоло кор намекунад, яъне наметавонанд ки ба хонаводаашон занг зананд. Бисёриам дар ташвиш монданд. Боз бисёрии дигараш ба аэропорт рафтанд. Хабар ба мо расид ки онҳоро ба карантин, яъне ба беморхона гирифта бурданд. тӯли 1 ё 2 ё ки зиёда аз 2 рӯзам дар карантин манъ карда мешаванд, то ки тафтишон кунанд ки онҳо аз дигар шаҳрҳо, аз дигар давлат омада ба Тоҷикистон, яъне ин бемориро наоварда бошанд. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Дӯстони азиз, мо канали худро дар савдо гузоштем, то ки аз YouTube даст кашем. мо ба хоҳиши худамон мехоҳем ки YouTube-а паси сар кунем. Барои мо ягон мушкилие надошт, барои мо ягон сабабшидагӣ нест, ягон кас моро мақсад тарсондагӣ ҳам нест. аммо мо ба хоҳиши худамон мехоҳем ки YouTube-ро тарк кунем. фикри шумо чист, дӯстони азиз? Дар комментария нависед.